Ҳоло акнун, дӯстони азиз, лаҳзаи фаро расидааст, ки паҳлавони мо Сомон Маҳмадбеков бо ҷудогии сафед ба майдон мебарояд ва ҳарифаш Ҳасан Холмурзоев, паҳлавони бо ҷудогии кабуд аст, намояндагӣ мекунад варзишгарони бетарафро. Сомон Маҳмадбеков дарҳол ба ҳуҷум мегузарад. Акнун паҳлавони 24-солаи хело ҳам муваффақи кишвари мо, барандаи медали тиллои мусобиқаи сатҳаш бошукӯҳи Гран-при Душанбе, Сомон Маҳмадбеков акнун дар муқобили Холмурзоев Ҳасан, ки дарҳол шидои аввалро ба паҳлавоне, ки бо ҷудогӣ кабуд аст, Халмурзаев нишон медиҳад. Довари марказ. Ҳасан Халмурзаев 29 сол дорад. Ҳоло мебинем, паҳлавони мо дар муқобили ин паҳлавоне, ки намояндагӣ мекунад варзишгарони бетарафро, чӣ гуна маҳорату истеъдоди худро нишон медиҳад. Ҳоло аз як тараф хеле мустаҳкам мегирад Сомон Маҳмадбеков. Ҳасан Халмурзаев хеле ҳам паҳлавони бо таҷриба аст. Дар муқобили паҳлавони мо ҳоло хеле қавӣ гӯштин мегирад ва Сомон Маҳмадбеков низ дар ҳолати росто хеле хуб гӯштин мегирад ва довари марказ сабқатро боз медорад ва шидои нахустро ба паҳлавони мо акнун нишон медиҳад ва шидои дуюмро ба паҳлавонӣ, ки бо ҷудогӣ кабуд аст, Халмурзоев. Фотеҳ Маҳмадбеков, мураббии Сомон Маҳмадбеков, дар кунҷи гилеми марказӣ нишаста, ҳунари шогирдашро назорат мекунад. Навбати дигар Сомон ба ҳуҷум мегузарад. Хеле хуб гӯштин мегирад. Акнун фаъолии худро нишон медиҳад Сомон Маҳмадбеков. Дар радабанди ҷаҳон дар ҷои 24 меистад, 1935 имтиёзро доро мебошад. Дар ҳолати чунин ҳаракатҳои зебо нишон доданаш довари марказро маҷбур месозад, то ин ки шидои сеюмро низ барои паҳлавонӣ, ки бо ҷудогии кабуд аст, Халмурзаев нишон бидиҳад. Ва ҳоло дар ҳолати росто хеле хуб гӯштин мегирад Маҳмадбеков Сомон. Аз дохили пой хост дубора зарба бизанад. Ҳаракатҳояш хеле хуб аст, ҳаракатҳои хуб, ва танҳо ӯро мебояд ва акнун як партофти хело ҳам ҷазобу диданӣ нишон медиҳад Сомон Маҳмадбеков, ки ин ҳам имтиёзи вазариро ба бор меорад. Дубора мехоҳад ҳарифашро дар ҳолати асекомӣ нигоҳ бидорад. Халмурзаев ҳоло аз зери чанголи паҳлавони мо худро канор гирифта наметавонад. Аллакай Сомон Маҳмадбеков тавонист бо як партофти хело ҳам ҷолибу дидании саривақтии худ имтиёзи вазариро аз ҳарифаш ситонад. Дубора мехоҳад усули лат додани дастро истифода барад Сомон Маҳмадбеков. Аввале довари марказ сабқатро боз медорад. Вале хело ҳам як партофти ҷолиб нишон дод барои мо. 30 сонияи дигар боқӣ мондааст то ба анҷоми ин сабқат. Аллакай паҳлавони мо бо як имтиёз Пешсаф аст, ӯро мебояд хеле эҳтиёткорона гӯштин бигирад, зеро ҳар як сония нақши худро дорад. Аллакай паҳлавони мо имтиёзи заруриро аз ҳарифаш ситонидааст. 2 сонияи дигар боқӣ мондааст то ба анҷом. Шидои дуюмро низ ба паҳлавони мо нишон медиҳад, вале фикр мекунам дигар ҳеҷ хатаре надорад ин шидо. Ҳамин тавр пирӯз мегардад паҳлавони мо Сомон Маҳмадбеков дар марҳилаи дуюм. Аз ин марҳила ба марҳилаи дигар роҳат мегирад. Хело ҳам як гӯштини хуб гирифт, як сабқати ҷолибу диданӣ ва партофти ҷолибу диданӣ барои мо нишон дод. Ва ба марҳилаи дигар роҳат мегирад Сомон Маҳмадбеков. Баъдӣ дар вохӯриҳои 8-1 ниҳоӣ намояндаи Федератсияи Россияро, ки зери парчами Федератсияи байналмилалии ҷудо ҳунарнамоӣ мекунанд, дучори нокомӣ кард ва ба ин марҳила омад. Хеле осонтар, хеле ҳам хуб. Яъне имрӯз ҳам теъдоди муддаиён ки камтар буданд, аллакай барои паҳлавонон ҳам фурсати муносиб фароҳам мешавад, ки онҳо бале дар 2 давр ва ҳатто 3 давр аллакай барои ҷоизаҳои ифтихорӣ талош варзанд. Маҳмадбеков ҷавони сафедпӯши дар майдон буда, 24 сола аст, барандаи медали тиллои мусобиқоти гран-при таърихии Душанбе 2023, марти соли равон ҳам дар гранд-слами шаҳри Тошканд медали биринҷиро ба даст овард. Ҳамин ҷоизаро ҳам мақоми дуюмро аз қаҳрамонии Осиё ва Уқёнусия ҳам ба даст оварда буд апрели соли 2022 ва қаҳрамони ҷаҳон миёни ҷавонон дар Марокаш. Ин олитарин ва шоистатарин дастоварди паҳлавони мо ба ҳисоб меравад. Ҳар ду ҳамсоланд бо Зелим Скаев. Ҳоло Сомон имконияти андаке хубтарро ҳам метавонист, ки ба миён оварад. Рақибаш андаке осеб дид, аммо имконияти идомаи сабқатро фикр мекунам, ки дорад. Дар 45 нерӯсанҷиҳои сатҳӣ, 46 нерӯсанҷиҳои сатҳӣ бошукӯҳ ҳарифаш, агар мо ҳам таваҷҷӯҳ кунем, дастоварди ин ҳамон октябри соли пор дар Абудаби барандаи медали биринҷӣ шуда буд ва то кунун дар саҳафоти варзишиаш дастовард ва натиҷаҳои мақомҳои ифтихорӣ дарҷ нагардидааст. Аз 2 дақиқаи вақти анҷом ёфта мо баробариро ростӣ мебинем. Сомон 2 дафъа ҳам талош кард. Зелим дар раванди муборизааш албатта мушкилот инҷо ҳам омодагӣ на чандон қавии ҷисмонияш аст. Имрӯз акнун дар саҳифаи варзишӣ Сомон боз ҳам шумораи дигар зам мегардад. 100 рақобати дараҷаи байналмилалӣ сатҳи бошукӯҳро то ин муддат анҷом дода буд ва имрӯз қадам ба 101. Аллакай пешравӣ ин ҳам ба хотири боз мукаммал кардани мавқеаш, ба хотири дарёфти имтиёзҳои арзандае ки барои олимпиада чун обу ҳаво зарур аст. Паҳлавони мо дар мақоми 24 аст бо 1935 имтиёз. Ҳоло дар талоши ҳар ду варзишгар, чун гуфтем ки афзалии маллака чандон ба мушоҳида намерасад, Сомон руҷӯъ мекунад аз қисмати боло доштанро. На, ин ҳолате ки буд, бале, Зелим Скаев худ бале иштибоҳ ҳам карда, довар инро ҳам мушоҳида намуд, хуб муҷозоташ кард, душидо дорад. Сомон дилпурона ба пеш меравад. Дақиқаи охирин аз ҳалуки беруна ба бибинем ки хеле нимаи канори рости ҳарифро ихтиёр кардааст. Сомонро мебоист ки самти чапи ҳарифро хеле наздиктар, ба фосилаи хеле наздик ихтиёр мекард ва баъдан ҳалуки берунаро анҷом медод ё иҷро мекард, шояд ба ҳамон матлаб ва мақсади асосияш мерасид. Аммо нигарониҳо аз ҷониби паҳлавони Озарбойҷон зиёд шуда истодааст. Бале, сеюмин шидо ва паҳлавони номвари Тоҷикистон Сомон Маҳмадбеков аз ин марҳила ҳам натиҷаи дилхоҳашро ба даст овард. Рақобати дуюми ниманиҳоии вазни то 81 кило. Сомон ҳам аз пушти гиребони рақиб доштанаш асос дорад. Ҳоло аз сари остини дасти чапи ҳариф, ой ой ой, бисёр ҳам хатарнок буд ин вазъият. Ақибнишинии Сомон ҳам пояшро зуд ба ҳамон мувозинати муайяне ки худ хост ҳамон тавр ҳам кард, раҳо ёфт. Гочилаидзе рақобати пешинаи худро бо дар муқобили Ресел хеле хуб анҷом дод. Намояндаи Олмонро дар назар дорам ва паҳлавони мо Зелим Скаев ки аз Гурҷистон, аз Озарбойҷон буд, ӯро мағлуб кард бо ҳамон фишорҳои бештар, силсила шидоҳо ва бо натиҷаи дилхоҳ ба марҳилаи ниманиҳоӣ омад. Шидо ҳоло дар табло нест, як ишорае ки довар ин нуқтаро ҳам хост тақвияти андешаи худро бо ишораи дасташ баён созад. Дидед? Бале, акнун шидо намоён шуд дар табло. Рақобат идома меёбад. Ой, Сомон бисёр ҳам хуб худро дифоъ кард. Ба пушт афтидани паҳлавони сафедпӯш дар гӯшини миллии мо бошад ҳалол аст, аммо дар ҷудо амали ин чеҳра буд. Гоҳ-гоҳ тамошобинони телевизиони варзиш ҳам ҳолатҳои нигарониро мавриди баҳсу гуфтугӯ қарор медиҳанд. Ин хуб аст ки мо тамошобинони зиёдо дорем ки аз ҷудо хеле баҳра мебаранд ва бештар бо мо дар робитаанд. Сомон Маҳмадбеков ҳоло имкон дорад ки ҳолати ба нигаҳ доштӣ ба тахтапӯшро кор дар заминро ҷонок созад. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Бо самимият ва садоқати тоҷикона ва нигоҳи орифона дасташро гирифт, аз ҷояш хезонид, ташаккур ҳам гӯяд ва ин чеҳраро мо дар марҳилаи ниҳоӣ акнун хоҳем дид. Сомон Маҳмадбеков Қаҳрамони ҷаҳон миёни ҷавонон, паҳлавони номвари меҳан аз ин марҳила ҳам натиҷаи дилхоҳашро ба даст овард, дилҳои моро шоду масрур карду ба финал рафт. Офарин! Федератсияи Россияро шикаст дод, то ба финал бирасад. Ҳатто Ҳасан Халмурзаеви рус, ки замоне қудратнамоӣ мекард дар дастаи вазни 81 килограмм, имрӯз дар баробари Сомон Маҳмадбеков шикаст. Владимир Нуцубидзе аз Гурҷистон ин рақобатро доварӣ хоҳад кард. Ҳаводорону алоқамандони ҷудои тоҷик дар ҳоли ташвиқ кардани Сомон Маҳмадбеков ҳастанд. Ин ҳам Шимит Гилерме аз Бразилия, варзишгари 22 сола ҳаст, ки рӯи тасвири наздик мушоҳида кардем. Ва Сомон Маҳмадбеков, ки охирин тиллои худ аз Гран-при Душанберо ба гардан овехта буд, канори Фотеҳ Маҳмадбеков ба болои татами мебарояд. Сомон Маҳмадбеков дар форми хуби варзишӣ ба назар мерасид имрӯз ва бубинем, финалро чӣ гуна сипарӣ мекунад. Аз ин ки Сомон Маҳмадбеков ба дастаи вазни 81 килограмм мунтақил шуд аз дастаи вазни 73 килограмм, ин кори хубе буд. Ин натиҷаашро аллакай дар чанд рақобатҳои охираш мушоҳида кардем, аммо таъриф ва ситоишро баъд аз он зиёдтар хоҳем кард, ки Сомон Маҳмадбеков дар ин рақобати ниҳоӣ, ки умеди тиллои тими миллии ҷудои Тоҷикистон ҳаст, бештар хоҳад шуд. Сомон, ки ба самти чап кор мекунад, дар бисёр ҳолатҳо ба варзишгарони самти рост кор мекарда мушкил эҷод мекунад. Фанни худандоз ба пушти Шимит чандон мавқеият надошт, чун Сомон, ки дар форми хуби варзишӣ аст. Фотеҳ ҳам ишора мекунад, ки бояд аввалин шуда ҳамла кард, яъне варзишкори шумораи як бошад дар ин ҷо. Мавқеият аз Сомон бисёр хуб, ҳалоки маъмулии лаб бо пои чапро мавриди назар дорад. Масофаи хуб ҳаст акнун аз дохили пой, дар ҳадаф аст, ки иҷрои усул кунад, вале Сомон бартар ҳаст. Як шидо ба Шимит бидиҳанд, агар ин бар манфиат хоҳад буд. Аз нигоҳи аввал, ки ин рақобатро назорат мекунем ва мебинем, Сомон Маҳмадбеков аз лиҳози ҳаракоти маъмулӣ бартарӣ дорад. Ин бидуни шаку тардид ҳаст. Бештар Шмидт дар ҳоли дифоъ ба назар мерасад. Нуцубидзе шидои аввалро ба Шмидт дод. Бо далели бахши қапидани нодуруст ё муборизаи нодуруст дар бахши қапидан, ҳамин ки гурҷистониро дар марҳалаи ниманиҳоии Сомон аз сади роҳ бардошт, умеди медали тиллоро барои ҳаводорон алоқамандони ҷудои тоҷик зиёд кард. Мухлисони тоҷикистониро мебинем, ки рӯи даст парчами серанги Тоҷикистонро доранд ва Сомонро ташвиқ мекунанд. Касе аз мухлисон онҷо садо мекунад, ки Сомон бипечон, яъне ҳамон усулҳои маъмулии қапидан ва бо пой вуруд шудан ва коре ба василаи чанг задан, ончунон ки варзишгари бразилӣ кард. Мухлисон мегӯянд, Сомон онро бояд аввал кунад. Акнун аз самти чап ҳар як тавсияи Фотеҳ ҳам ба гӯш мерасад, ки қариб ҳар як ҳаракати Сомон Маҳмадбековро мушоҳида дорад ва Нуцубидзе бо далели камкорӣ ба ҳар ду варзишгар шидо медиҳад Ва ин ҷо ба назар мерасад, ки ба Фотеҳ Маҳмадбеков ҳам шидо бидиҳад. Фотеҳ, ки ба сифати як мураббӣ дигар худро боз дошта наметавонад, бисёр нигарон мешавад. Ҳатто дар Гран-при Душанбе ҳам овозаш хаста шуда буд ва гулугир шуда буд. Иҷрои усули Сомон Маҳмадбеков, мавқеияти хуби қапидан, вале ба самти рост вуруди варзишгари Бразилия Гюлҳерм Шимит. Мухлисон акнун садошон бештар ба гӯш мерасад. Тоҷикистон мегӯянд. Сонияҳои поёнӣ ҳаст, камтар аз 30 сонияи дигар то поёни вақти асосӣ. Агар ба ҳамин василаи тактикӣ ҳам Сомон тавонад пирӯз шавад, ин кори хубе хоҳад буд. Фақат имтиёз надиҳад ба варзишгари бразилӣ, дигар кораш хуб хоҳад буд. Бубинед, чӣ гуна зидди ҳамла кард. Акнун дар бахши кор дар замин оё муваффақ мешавад ё на? Бразилиҳо, ки дар ҳамон бахши кор дар замин, дар греплинг аз ҷиу-ҷитсу таҷриба омӯхтанд, бар онҳо дар ба он шеваи мубориза пирӯз шудан кори мушкиле аст. Акнун кор ба Голден Ско меравад, ҷое ки як пирӯзии дигар метавонад тақдири медали тиллоро рӯшан кунад. Мавқеи хуби қапидани Сомон Маҳмадбеков акнун дар ҳоли вуруд ва иҷрои усул. Бубинед, чӣ гуна ва ба пои чап, ва як боре дигар ҳам бубинед, ҳамон усули писандидаи Сомон, ки ҳалуки маъмулии пеш ҳаст, ба пои чап иҷро мекунад. Фани худандоз ба пушт аз сӯи Шимит чандон мавқеият надошт, вале бо ин вуҷуд иҷро шуд. Сомон Маҳмадбеков, ки унвони қаҳрамони ҷавонони ҷаҳонро дар корнома дорад, як нишони тиллои Гран-при ва ду нишони биринҷии Гранд-сламро дар корнома дорад, яке аз варзишгарони моҳир ва бо ифтихори тоҷик аст. Акнун усули писандида ва мавриди назари Сомон дар ҳоли иттифоқ афтодан аст. Қисмати канор, ки ба назар мерасад Фотеҳ тавсия медиҳад, бояд таваҷҷӯҳ кард. Ҳалуки маъмулии дохилӣ дар бахши саропо касе руҷӯе ба вуруди саривақтӣ намекунад, то корро дар ҳамон бахши саропо ҳал кунад. Фани худандоз ба пушт, агар ин ҷо барои фирор аз ҳамлаи ҳариф бошаду як ҳаракоти дурӯғин, пас сеюмин корди зард ё шидои Шимит дар роҳ хоҳад буд. Бале, ба ҳамин тартиб, дӯстони азиз, як пирӯзии таърихии Сомон Маҳмадбеков ба кулли ҳаводорон, алоқамандони ҷудои тоҷик муборак бошад. Охирин ҳаракоте, ки ончунон гуфтам, шояд фалшатак ё ҳаракоти дурӯғин бошад аз сӯи ҳарифи Сомон Маҳмадбеков. Ба ҳамин тартиб Сомон Маҳмадбеков бо ҳаракоти тактикии ҷаззоб ва сараи худ дар рақобатҳои Гранд-слами Қазоқистон Барисӣ дар шаҳри Остона як медали таърихӣ ба даст овард. И дар бахши варзишгарони миёнавазн барои тими миллии ҷудои Тоҷикистон аввалин медали тилло аст, ки иттифоқ меафтад, ва суруди тоҷикӣ, суруди қасам дар ҳоли танинандоз аст дар ин маҷмӯаи бошукӯҳ. Дар бахши сабуквазн, миёнавазнҳо медали тилло надоштем то ин муддат, вале медали тилло акнун иттифоқ афтод. Дӯстони азиз, мубораки кулли мардуми шарифи тоҷик бошад, ва ин ҳам ба василаи ҳунару истеъдоди як тоҷикистонӣ воқеан бо нангу номус, далеру шуҷоъ Сомон Маҳмадбеков буд, ки иттифоқ афтод. Ва акнун, дӯстони азиз, исми паҳлавони тоҷикистонӣ Сомон Маҳмадбеков дар садри варзишгарони вазни 81 килограмм ҳаст. Ва Сомон Маҳмадбеков медали тиллои худро аз дасти ин чеҳра Муҳаммад Мерида, яке аз шахсиятҳои таъсиргузор дар Федератсияи ҷаҳонии ҷудо, хоҳад гирифт. Медали биринҷии аввал ба варзишгари олмон Доминик Ресел тақдим мешавад ва медали дуюмро бошад Хосе Мария Мендиола аз Испания мегирад. Медали нуқраро бошад Гилерме Шмидт ба гардан меовезад. Ва ин ҳам намояндаи хушноми Тоҷикистон Сомон Маҳмадбеков медали тиллоро ба гардан меовезад ва рӯи чеҳраи ӯ ҳам як лабхандеро мушоҳида кардем. Ва Сомон Маҳмадбеков қаблтар аз ин дар корномааш аз грандсламҳо ду нишони биринҷӣ дошт ва аввалин нишони тилло аз грандсламҳо барои Сомон Маҳмадбеков иттифоқ афтод. Дӯстони азиз, аҷаб як рӯзи воқеан фараҳбахш, як навиди воқеан хушояндеро мушоҳида кардем ва ин мухлисон ҳам аз наздик хеле шоду масрур буданд ва ин шодиро байни ҳам тақсим карданд, шодие ки ба кулли мардуми шарифи Тоҷикистон муборакаш мегӯем ин пирӯзиро. Ва акнун суруди миллии Тоҷикистон дар як фазои воқеан мутантан танинандоз хоҳад шуд. Орындарыңыздан тұруларыңызды сұраймыз. Тәжікстан Республикасының гимні. Ва дӯстони азиз, воқеан боифтихортар аз ин лаҳза, пуршарафтар аз ин лаҳза барои варзишкор чизи дигаре наметавонад бошад, ки ба ифтихори ҳунари ӯ суруди миллии кишвараш танинандоз шавад, муқаддасоти ӯ дар саҳнаи рақобатҳои ҷаҳонӣ танинандоз шавад. Ва ба ҳамин тартиб, дӯстони азиз, расми хотиравӣ ҳам гирифта мешавад. Исми варзишгари Тоҷикистон бо шумораи 1 ва суруду оҳангҳои тоҷикӣ ҳам ба ифтихори пирӯзии Сомон Маҳмадбеков дар ин мусобиқоти бонуфуз дар Қазоқистон дар Остона танинандоз мешавад.